Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. شنوندگان عزیز یاد دارند که در گفتار پیشین ما به جای آمدیم که ایرانیان و تورانیان سلاح برکشیدند و شنگول به پیش سپاه برآمد و بغرید که منم گردافکنی رزمخواه و میخواهم بدانم که آن مرد سگزی یعنی رستم از مردانگی چی نشان دارد. رستم چون آواز شنگول را شنید نیز بغرید که نه شنگول بمانم و نه خاقان چین و نه گردان توران زمین. و بر شنگول آمد و گفت که مرا زال زر رستم نام نهاده، چرا ای بدگوهر مرا سگزی میخوانی؟ و اینک ببین که سگزی مرگ توست. این بگفت و یکی نیزه انداخت و از این برگرفت و بر زمین نگونسارش بزد. اما ترکان و هندوان بر رستم حمله آوردند، شنگول را از چنگ رستم ربودند. شنگول گریزان و رخسارگان پر از چین پیش خاقان چین آمد و گفت که با آن مرد هماورد نیست. خاقان گفت که از این جنگ افراسیاب را بداید و او را از رستم آرام و خواب نخواهد بود. پس یکی خویش کاموس ساوه نام به پیش تهمتن به جنگ آمد و از رستم کین کاموس خواست. رستم با یک ضربه گرزگران از او نشانی به گیتی نگذاشت. از آن پس گهار گهانی برآشفت و گفت که من کین توران و چین از سگزی میخواهم. اما چون نزدیک رستم آمد رنگ از رویش پرید. رستم یک نیزه بر کمربند او زد و به سان برگ درخت بر خاک افتاد و گویا که نبود. سپس رستم از ایرانیان درخواست کرد که همه کین را میان ببندند. به نام ایران به خاک سیاوش سوگند که اگر نامداری از ایران زمین هزیمت پذیرد به جز بند و چاه و دار پاداشش نیست. همه لشکر ایرانیان سوی خاقان چین روی نهادند. رستم آنسان خروشید که گویا دریا به جوش آمد و سوی خاقان چین گفت که شما را با تاج و فر چی کار، در جایی که این همه در ایران سزاوار کیخسرو است. همه دستها را سوی بند آورید تا من همه را به نزدیک شاه ایران بفرستم. اما خاقان چین به دشنام زبان کشاد، رستم را بدتن و بدروان خواند و لشکر ایرانیان را تیرباران کردند. ایرانیان به ترس افتادند. اما رستم چنان جنگی کرد که خاقان چین لب بر تولا کشاد و در آشتی جست. اما رستم می گفت که چون ایران را تاراج کردی اکنون باج ساو بدهید. فرستاده خاقان چین گفت ки эй худованди Рахш, ба дашт оҳуи нагирифта мабахш. Аммо Рустам боз Рахшро барангехт ва ба наздики пили сафед омад. Хоқони Чин аз ҷон ноумед шуд, аммо ба Рустам жӯпин биандохт. Жӯпин ба Рустам коргар нашуд. Рустам бар хоқони Чин каманд андохт, сари Шаҳриёр ба каманд андар омад. Пас аз пилаш андар овард ва бар замин зад ва бозуи хоқонро бубаст ва пиёда то руди Шаҳд ҳамӣ ронд ва ба рӯзбонони Тӯс биспурд. Бадин минвол сипоҳи турониён шикаста шуд. Инак дунболаи достонро бишнавед. Гӯяндагон: Назри Яздонӣ, Беранги Кӯҳдоманӣ, Гулнисо Замонӣ, Сорбон ва Камина. Хоста бахш кардани Рустам. Чунин гуфт Рустам ба эрониён, ки акнун бибояд кушудан миён. Ба пеши худованди пирӯзгар на кӯпол бояд, на ганҷу камар. Ҳама сар ба хоки сияҳ барниҳед, аз он пас ҳама тоҷ бар сар ниҳед. Каз ин номдорон яке нест кам, ки акнун шудасти дили мо дижам. Чу огоҳӣ омад ба шоҳи ҷаҳон, ба ман боз гуфт ин сухан ногаҳон, ки Тӯси сипаҳбуд ба кӯҳ омадааст, зи пирону ҳумон сутӯҳ омадааст. Ман аз гуфтаи шоҳ рафтам зи ҳуш, баромад зи пайкор мағзам ба ҷӯш. Зи Гӯдарзу Баҳром ваз рев низ дилам тиратар гашт бар сони шиз. Аз Ирон ҳаме тохтам тез чанд, замоне ба ҷое накардам диранг. Чу чашмам баромад ба хоқони Чин, бар он номдорону мардони кин, ба вижа ба Комусу он фарру бурз, чунон ёлу он шоху он дасту гурз. Ба дил гуфтам омад замонам ба сар, ки то ман ба мардӣ бубастам камар. Аз ин беш мардону зин беш соз надидам ба ҷое ба умри дароз. Расидам ба девони Мозандарон, шаби тираву гурзҳои гарон. Зи мардӣ напечид ҳаргиз дилам, бигуфтам ки аз ҷону дил буксилам. Бадин разм торик шуд рӯзи ман, сияҳ шуд дили гетиафрӯзи ман. Кунун гар ҳама пеши Яздони пок биғалтем бо дард як як ба хок, сазовор бошад ки ӯ дод зур баландахтару бахши кайвону ҳур. Мабодо ки ин кор гирад нишеб, мабодо ки ояд ба мо бар ниҳеб. Дигар он ки корогаҳон ногаҳон баранд огаҳӣ зин ба шоҳи ҷаҳон. Биёрояд он номвар пешгоҳ, ба сар барниҳад хусравонӣ кулоҳ. Бубахшад ба дарвеш бисьёр чиз, ки бар ҷони ӯ офарин бод низ. Кунун ҷомаи разм берун кунем, ба осоиш оромиш афзун кунем. Ғаму кому дил бегумон бугзарад, замона дами мо ҳаме бишмарад. Ҳамон беҳ ки мо ҷоми май бишмарем, Бар ин чархи номеҳрубон нангарем. Кунун май гусорем то ними шаб, ба ёди бузургон кушоем лаб. Сипос аз ҷаҳондори пирӯзгар, казӯй аст мардиву бахту ҳунар. Сазад гар дил андар сарои сипанҷ, надорем чандин ба дарду ба ранҷ. Бузургон бар ӯ хонданд офарин, ки бе ту мабодо кулоҳу нигин. Писандида бод он нажоду гуҳар, ҳамон мом кӯ чун ту зояд писар. Касеро ки чун пилтан гавҳар аст, зи гардуни гардон сараш бартар аст. Ту донӣ ки бо мо чӣ кардӣ зи меҳр, ки аз ҷони ту шод бодо сипеҳр. Ҳама кушта будему баргашта рӯз, ба ту зинда гаштему гетӣ фурӯз. Бифармуд то пил бо тахти оҷ биёранд бо тавқи заррину тоҷ. Майи хусравонӣ биёварду ҷом, нахустин зи шоҳи ҷаҳон бурд ном. Чу хуррам шуд аз май ҷаҳонпаҳлавон, бирафтанд шодону равшанравон. Чу пероҳани шаб бидаррид моҳ, ниҳод аз бари чарх пирӯзгоҳ. Талоя пароганда бар кӯҳу дашт, чу занги диранги шаб андар гузашт. Падид омад он ханҷари тобнок, ба кирдори ёқут шуд рӯи хок. Табира баромад зи пардасарой, бирафтанд гурдони лашкар зи ҷой. Чунин гуфт Рустам ба гарданкашон, ки ҷое наёмад зи пирон нишон. Бибояд шудан сӯи он размгоҳ, ба ҳар сӯ фиристод бояд сипоҳ. Бишуд пешрав Бежани шермард, ба ҷое куҷо буд дашти набард. Ҷаҳон дид пуркуштаву хоста, ба ҳар сӯ яке ганҷи ороста. Ҳама рӯи ҳомун пур аз хаста дид, ба хок андар афкандаву баста дид. Надиданд зинда касеро ба ҷой, замин пур зи хиргоҳу пардасарой. Ба наздики Рустам расид огаҳӣ, ки шуд рӯи кишвар зи туркон тиҳӣ. Зи номардиву хоби эрониён барошуфт Рустам чу шери жиён. Забонро ба дашном букшоду гуфт, ки касро хирад нест бо мағз ҷуфт. Бадин гуна душман миёни ду кӯҳ, сипаҳ чун гурезад зи мо ҳамгурӯҳ. Талоя нагуфтам ки берун кунед, дару роҳ чун дашту ҳомун кунед. Шумо сар ба осоишу хобгоҳ супурдеду душман ба ранҷу ба роҳ. Таносон ғаму ранҷ бор оварад, чу ранҷ оварӣ ганҷ бор оварад. Чӣ гӯям ки рӯзе таносон шавам, зи тимори Эрон ҳаросон шавам. برآشفت با توس همچون پلنگ، که این جای خواب است یا دشت جنگ. از این پس تهومان کلبات را، چو پیران و رویین و پولاد را. نگه کن بر این دشت با لشکری، تو از کشوری رستم از کشوری. اگر تاو دارید جنگ آورید، مرا زین سپس کی به چنگ آورید. چو پیروز برگشتم از کارزار، تبه شد همه کرده فرجام کار. طلایه نگه کن که از خیل کیست؟ سرآهنگ این دوده را نام چیست؟ چو مرد طلایه بیابی به چوب، هم اندر زمان دست و پایش بکوب. از او چیز بستان و پایش ببند، بنه بر یکی پشت پیل بلند. بدین سان فرستش به نزدیک شاه، مگر کشته گردد بدان بارگاه. ز دینار و از گوهر و تخت عاج، ز دیبا و از افسر و گنج و تاج. نگر تا که دارد از ایران سپاه، همه خواسته یکسره پیش خواه. بر این دشت بسیار شاهان بدند، همه نامداران کیهان بدند. ز چین و ز سقلاب و از هند و وهر، همه گنجداران گیرنده شهر. از آن هدیه شاه باید نخست، پس آنگه مرا و تو را بهره جست. سپهبد بیامد همه گرد کرد، برفتند گردان به دشت نبرد. کمرهای زرین و بیجاده تاج، ز دیبای رومی و از تخت عاج. ز تیر و کمان و ز برگستوان، ز کوپال و از خنجر هندوان. یکی کوه بد در میان دو کوه، نظاره شده گردش اندر گروه. کمانکش سواری گشاده بری، به تن زورمندی و کنداوری. خدنگی بینداختی چار پر، از این سر بدان سر نکردی گذر. چو رستم نگه کرد خیره بماند، جهان آفرین را فراوان بخواند. چنین گفت کاین روز ناپایدار، گهی بزم سازد گهی کارزار. همی گردد این خواسته زان بدین، به نفرین دهد گه گهی بآفرین. یکی گنج از اینسان همی پرورد، یکی دیگر آید از او برخورد. بر آن بود کاموس و خاقان چین، که آتش برآرند از ایران زمین. بدین ژنده پیلان این خواسته، بدین لشکر و گنج آراسته. به گنج و به انبوه بودند شاد، زمانی ز یزدان نکردند یاد. که چرخ و زمین و زمان آفرید، بسی آشکار و نهان آفرید. ز یزدان شناس و ز یزدان سپاس، بدو بگرود مرد نیکی شناس. از او بودمان زور و زو فرهی، وزو سودمندی از اومان بهی. سپه بود و هم گنج آباد بود، سگالش همه کار بیداد بود. چو از پاک یزدان نکردند یاد، نگشتند از گشت این چرخ شاد. کنون این بزرگان هر کشوری، گزیده ز هر کشوری مهتری. بر این ژنده پیلان فرستم به شاه، همان تخت زرین و زرین کلاه. همین خواسته بر هیونان مست، فرستم سزاوار چیزی که هست. جهان را به تیغ و به نیروی دست، کشایم سراسر بدانسان که هست. نمانم بد و بدکنان را به دهر، به هر کس رسانم از این تیغ بهر. وزی در شوم تازیان تا به گنگ درنگی نه والا بود مرد جنگ. کسی کو گنهکار و خونی بود، به کشور بماند زبونی بود. به خونی یکایک بشوییم دست، بدان را نمانم که یابد نشست. سر بت پرستان درآرم به خاک، پدید آورم راه یزدان پاک. بدو گفت گودرز کای نیک رای، تو تا جای ماند بمانی به جای. تهمتن فرستاده ای را بجست، که با شاه گستاخ باشد نخست. فریبرز کاووس را برگزید، که با شاه نزدیکی او را سزید. چنین گفت کای مهتر نامدار، هم از تخم شاهی و هم شهریار. که از ما نکورای و باهش تویی، بر شه به جای سیاوش تویی. هنرمند و با دانش و با نژاد، تو شادی و این دیگران از تو شاد. نباشد چو تو در جهان دیگری، دلاور جوانی هنرپروری. یکی رنج برگیر از ایدر برو، ببر نامه من بر شاه نو. ابا خویشتن بستگان را ببر، هیونان و این خواسته سر به سر. همان یاره و افسر و طوق و تاج، همان ژنده پیلان با تخت عاج. فریبرز گفت ای اژبر ژیان، منم راه را تنگ بسته میان. نامه نوشتن رستم به کیخسرو. دبیر جهاندیده را پیش خواند، سخن هرچه بایست با او براند. به فرمانش بر نامه خسروان، ز عنبر نوشتند بر پرنیان. سر نامه کرد آفرین خدای، کجا هست و باشد همیشه به جای. برآرنده ماه و کیوان و هور، نگارنده فر و دیهیم و زور. سپهر و زمان و زمین آن اوست، روان و خرد زیر فرمان اوست. وزو آفرین باد بر شهریار، زمانه مماناد از او یادگار. رسیدم به فرمان میان دو کوه، سپاه سه کشور شده همگروه. همانا که شمشیر زن 100,000 ز دشمن فزون بود در کارزار. کشانی و شگنی و چینی و هند، سپاهی ز چین تا به دریای سند، ز کشمیر تا دامن کوه شهد، سراپرده و پیل دیدیم و مهد. نترسیدم از دولت شهریار، برآوردم از رزمگهشان دمار. 40 روز پیوسته مان جنگ بود، تو گفتی بر ایشان جهان تنگ بود. همه شهریاران کشور بودند، ابا گنج و با تخت و افسر بودند. میان دو کوه از بر راغ و دشت، ز خون و ز کشته نشاید گذشت. همانا که فرسنگ باشد 40، پراکنده از خون زمین پر ز گل. سرانجام از این دولت دیریاز، سخن گویم این نامه گردد دراز. همانا که شمشیر زن 30,000، ز دشمن فکندم گه کارزار. همه شهریاران که بستم به بند، ز پیلان گرفتم به خم کمند. چو فرتوس و منشور و خاقان چین، که لرزان بدی زیر اسپش زمین، فرستادم اینک بر شهریار، ابا هدیه و گوهر شاهوار. سوی جنگ دارم کنون رای و روی، مگر پیش تیغ من آید گروی. سرش را کنم افسر نیزه من، به کین سیاوش سر انجمن. زبانها پر از آفرین تو باد، سر چرخ گردان زمین تو باد. چو نامه به مهر اندر آمد، بداد به دست فریبرز خسرو نژاد. ابا شاه و پیل و هیون 3000، از آن رزمگه برنهادند بار. فریبرز کاووس شادان برفت، به نزدیک خسرو خرامید تفت. همی رفت با او گو پیلتن، بزرگان و گردان آن انجمن. به پدرود کردن گرفتش کنار، ببارید آب از مژه شهریار. چو زلف شب تیره آمد پدید، از آن جایگه سوی لشکر کشید. نشستند با رامش و رود و می، یکی مست رود و دیگر مست نی. برفتند از آن پس به آرام خویش، گرفته به بر هر کسی کام خویش. چو خورشید با رنگ دینار زرد، ستم کرد بر پرده لاجورد. همانگه ز دهلیز پرده سرای، برآمد خروشیدن کرنای. تهمتن میان تاختن را ببست، بر آن باره تیز تگ برنشست. بفرمود تا توشه برداشتند، همی راه دشوار بگذاشتند. بیابان گرفتند و راه دراز، همی شد چنان لشکر رزم ساز. تهمتن چنین گفت با توس و گیو، که ای نامداران و گردان نیو، من این بار تنگ اندر آیم به جنگ، بداندیشگان را بود جای تنگ. که دانست کاین چاره گر مرد سند، سپاه آرد از چین و سغلا و هند. من او را چنان مست و بیهش کنم، تنش خاک گور سیاوش کنم، که از هند و شگنان و سغلاب و چین نخوانند از این پس بر او آفرین. بزد کوس و از دشت برخاست گرد، هوا پر ز گرد و زمین پر ز مرد. از آن نامداران پرخاشجوی، به ابر اندر آمد همی گفتگوی. دو منزل برفتند از آن رزمگاه، که از کشته بد روی گیتی سیاه. یکی بیشه ای دید و آمد فرود، سیه شد ز لشکر همه دشت و رود. بر آن بیشه بودند یک چند گاه، برآسود لشکر هم از رنج راه. همی بود با رامش و می به دست، یکی شاد و خرم یکی خفته مست. فرستاده آمد ز هر کشوری، ز هر نامداری و هر مهتری. ابا هدیه و ساز و چندین نثار، ببردند نزدیک آن نامدار. Посухи номаи Рустам аз Кайхусрав. Чу бугзашт аз он достон рӯз чанд, зи гардиш наёсуд чархи баланд. Кас омад бари шоҳи Эрон сипоҳ, ки омад Фарибурзи Ковус шоҳ. Пазира шуд аз шоҳу кундоварон, або буқу кӯсу сипоҳи гарон. Фарибурз наздики Хусрав расид, заминро бибӯсид, кӯро бидид. Басе офарин кард бар шаҳриёр, бигуфто ки эй шоҳи беҳрӯзгор. Сипеҳри баланд аз ту дилшод бод, ҷаҳони бадоди ту обод бод. Бадӯ дод он номаи паҳлавон, фурӯ хонд он хусрави хусравон. Шигифтӣ фурӯ монд аз он размгоҳ, куҷо гуфта буд паҳлавони сипоҳ. Нигаҳ кард Хусрав бар он бастагон, ҳаюнону пилону он хастагон. Инонро бипечиду омад ба роҳ, зи сар баргирифт он каёнӣ кулоҳ. Фуруд омаду пеши Яздон ба хок, биғалтиду гуфт эй ҷаҳондори пок. Ситамгорае кард бар ман ситам, маро бепадар кард бо дарду ғам. Ту аз дарду ғамҳо раҳонидиям, бадин тоҷу давлат расонидиям. Замину замон пеши ман банда шуд, ҷаҳон пур зи ганҷи ман оганда шуд. Сипос аз ту дорам на аз анҷуман, яке ҷони Рустам ту мастон зи ман. Чу ин гуфт, аз он ҷойгаҳ бозгашт, бар он пил у он бастагон баргузашт. Бифармудашон то ба зиндон баранд, ба наздики он мустамандон баранд. Ваз он пас бифармуд то ҳарчи буд, бибурданд наздики Ганҷур зуд. Яке хуррам айвон бипардохтанд, ҳамон ҷои хоқони Чин сохтанд. Ҳама рӯз шаҳ нома посух навишт, ба боғи бузурге дарахте бикишт. Нахуст офарин кард бар кирдугор, казу дид пирӯзии корзор. Худованди хуршеду гардон сипеҳр, казӯй аст пархошу пайванду меҳр. Сипеҳре бар ин гуна барпой кард, шабу рӯзро гети орой кард. Якеро чунин тирабахт офарид, якеро сазовори тахт офарид. Ғаму шодмонӣ зи Яздони пок, казӯй аст мардиву ҳам тарсу бок. Ваз он пас чунин гуфт: кей паҳлавон, ту покизатан бошу равшан равон. Расидон чӣ гуфтӣ бадин боргоҳ, асирону пилону тахту кулоҳ. Зи дебои чиниву аз тахти оҷ, зи аспони тозиву аз тавқу тоҷ. Ҳаюнони бисёру афганданӣ, зи пӯшиданӣ ҳам пароканданӣ. Ҳама олати нозу сур асту базм, ба пеши ту зинсон кӣ ояд ба разм? Магар он касе каш сарояд зи пеш, бар ин гуна сер ояд аз ҷони хеш. Ваз он ранҷ бурдан ба Турон сипоҳ, шабу рӯз будан ба овардгоҳ. Зи корат хабар буд маро рӯзу шаб, кушодан накардам ба бегона лаб. Шабу рӯз дар пеши Яздони пок, навон будаму дил шуда чок чок. Касеро ки Рустам бувад паҳлавон, сазадгар бимонад ҳамеша ҷавон. Парастанда чун ту надорад сипеҳр, зи бахти ту ҳаргиз мабуррод меҳр. Нависанда пардахта шуд зофарин, ниҳод аз бари нома Хусрав нигин. Бифармуд то хилъат оростанд, ситому камарҳо биперостанд. Сад аз ҷадмӯёни заррин камар, сад аспи гаронмоя боз сози зар. Сад уштур ҳама бор дебои Чин, сад уштур зи афганданӣ ҳамчунин. Зи ёқути рахшон ду ангуштарӣ, зи хушобу зар афсари бартарӣ. Зи пӯшидани шоҳ дасте ба зар, ҳамон ёраву тавқу заррин камар. Саронро ҳама ҳадяҳо сохтанд, яке ганҷ аз инсон бипардохтанд. Фарибурзро гурзу теғи бунафш, яке тоҷи заррину зарринакафш. Фиристоду фармуд то бозгашт, аз Эрон ба сӯи сипаҳбад гузашт. Чунин гуфт каз ҷанги Афросиёб, на ором бояд, на хӯрду на хоб. Магар кон сари шаҳриёри баланд, ба хамми каманди ту ояд ба банд. Фарибурз баргашт аз пеши шоҳ, ба коми дили шоҳи Эрон сипоҳ. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед.